салом алейкум ба ҳама дӯстон бародаро, хуш омадед ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Дар видеои гузашта дӯстон бо шумо дар бораи 5 туремчикое гап мезанем ки онҳо аз зиндон гурехтанд ва ин кори онҳо дар таърих сабт шудааст. ва касе ки ин видео интерес нам марҳамат тамошо мекунем, лайка фаромӯш намекунем, ба мо бошад видеоро ки гузара сар мекунем. Рафтем. дар ҷои якум ҷон диллинҷер ин дӯст аз дигар дӯстҳо дида ба куллӣ фарқ мекард ва ӯ дар байни дигар ҳамсабақони худ обрӯ ва шӯҳрат дошт. ин шахс бо бандаи худ қариб даҳҳо маротиба аз банкҳо 1.5 миллион долларро дуздиданд. аммо дар соли 1934 ӯ як шахсро мекушаду ва ба турма менишинад. аммо ин шахс дар турма он қадар бисёр наистод. ӯ аз чӯб ба худ туфангча месозад ва ӯро бо креми попшишакӣ сиёҳ мекунад ва дар сари як милиса мемонаду он маҳбасро тарк мекунад. аммо баъд аз 2 моҳи озодӣ ин шахс бо ҳамсараш ба тамошои кино мераванд. вақте ки онҳо аз кино мебароянд, онҳоро дар пушти дар тамоми милисаҳои он шаҳр интизор буд. аммо онҳо мехоҳанд ки гурезанд, вале наметавонанд. милисаҳо ба он 3 тир холӣ мекунанд ва ӯ дар роҳи беморхона аз дунё мегузарад. дар ҷои дуюм дар соли 1962 бизнесмени амрикоӣ ҷои Дэвид Каплан, гӯё ки ин бизнесмен яке аз рафиқои худро парондааст ва суди Мексика ӯро ба муддати 27 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. ва ин шахс дар дарони турма дар 10 секунд ба худ плани Гурехтандро мекашад ва дар ҳавлиҳи турма вертолёти полисейский меояд ва дар даруни ҳамин вертолёт шахсе буд ки ҳамин бизнесмен бо ӯ дар хизмат якҷоя буд ва ин бизнесмен ба вертолёти ин шахс мешинаду аз турма мегурезад. ва аз сабабе ки дар даруни ин вертолёт полисҳо ҳам буданд, барои ҳамин посбонони ин турма бо онҳо оташ накушоданд ва ин Гурехтандро дар асри 20 дар ҷои якум шумурданд. шаби моҳи июни соли 1962 сета туремчик аз турма як планеро кашида гурехтанд. ин се шахсро аз сабаби дуздии ба банк ба муддати 10 солӣ ба турма нишонда буданд. аммо ин шахсҳо ба қошуқ битонро мекананд ва ба калидор медароянду аз он ҷо ба криша мебароянд ва баъд ба даруни турбаҳо ба поён хамида ба тори забор мебароянд ва мегурезанд. ва ин турма дар даруни як остров буд ва ин се одаме ки аз ин ҷо гурехтанд бо плашҳои худ киштӣ месозанду аз ин ҷо мегурезанд. аммо раиси турма мегӯяд ки ин се шахс наметавонанд гурезанд, онҳо ҳатман дар об ғарқ шуда мурданд. аммо инҳо зинда монданд. дар ҷои чорум ин туремчик дар Махбас 27 сол меистад ва 17 соли онро дар адиношна як камера мегузорад ва 5 боре ки ин шахс мехоҳад ки аз ин ҷо гурезад, аммо наметавонад. ва баъд аз чанде зани ин шахс як вертолётро мегираду ва ба болои Махбас меояд ва ба шавҳараш як пистолетро медиҳаду ва ба ӯ бандро дароз мекунад ки ӯ бо ёрии девол ба вертолёт часпад. ва бо ёрии туремчико ӯ метавонад ба погаи вертолёт часпаду аз ин ҷо гурезад. аммо ин шахс худаш мегурезаду, лекин занашро меқапанд ва ӯро то соли 2003 маҳкам мекунанд ва соли 2004 ӯ аз маҳкам мебарояд. дар ҷои панҷум ин шахс наркобизнес аст ва ӯ дар тамоми давлат одамои худро дорад ва ӯ дар як моҳ он қадар пуле кор мекунад ки метавонад ҳамаи одамонро ба худ бихарад. ва махсусан барои ин шахс як турмае месозанд ки дар он тамоми намуд ахранаҳо буд ва аз ин ҷо гурехтан ғайриимкон буд. аммо ӯ аз ин ҷо мегурезад ва боз баъд аз чанд ҳафтае дар соли 2004 ӯро боз меқапанд ва ба муҳлати 13 сол медиҳанд. аммо боз ин наркобизнес метавонад гурезад. ва дар соли 2005 моҳи январ ин шахсро боз дастгир мекунанд, аммо то ҳол ин нагурехтааст ва ҳоло планашро кашида истод. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид бародаро. бовар дорам ки ин видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия кард зангувачаро пахш намоед то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.